дар наздикии ҷазираи Лампедузаи Италия киштӣ бо мухочирон чапагардон шуд. Бар асари ин фалокат 7 нафар ба ҳалокат расида, чанд тани дигар беному нишон гаштанд. дар бораи шумораи мусофирони нақлиётёбӣ маълумоте оварда нашудааст, вале гуфта мешавад ки муҳофизони назди соҳилӣ 149 нафарро аз об берун овардаанд. дар ҷои ҳодиса амалиёти ҷустуҷӯи наҷотдиҳӣ идома дорад. ба кори наҷотбахшон номусоидии вазъи ҳаво монеа пеш меорад. вобаста ба ин ҳодиса прокуратураи Италия тафтишотро оғоз намуда, гунаҳкоронро ба ҷавобгарӣ мекашад. гуфта мешавад ки чанд рӯз пеш киштии Ocean Viking 213 муҳоҷири ғайриқонуниро ба шаҳри Мессинаи Италия оварда буд. барои қабули онҳо бори аввал механизми нави аврупоӣ оид ба наҷотёфтагон дар баҳр ки моҳи сентябр аз ҷониби Италия, Олмон, Фаронса ва Малта ба мувофиқа расонида шуда буд, истифода бурда мешавад. ҳамчунин чанд рӯз пеш киштии созмони башардӯстонаи Open Arms дар соҳилҳои Ливия бештар аз 70 нафарро наҷот дода буд. ҳукуматдорони Италия ба нақлиётёбӣ иҷозат доданд ки ба хотири аз тӯфон эмин буданд ба қаламрави кишвараш ворид шавад ва имкон доданд ки 11 мусофири он ки ба кӯмаки тиббӣ ниёз доштанд ба соҳил фароянд. ба иттилои созмони байналмилалӣ оид ба муҳоҷират, аз оғози соли 2019 инҷониб тавассути баҳри миёназамин зиёда аз 90 000 муҳоҷир ба Аврупо расида, беш аз 1000 тани дигар ба ҳалокат расиданд ё беному нишон гаштанд. бар асари обхезӣ дар Фаронса 2 нафар ҷон бохта, 4 тани дигар беному нишон гаштанд. мувофиқи иттилои расонаҳои хабарӣ, ҳалокати одамон дар мавзеи Вар ба қайд гирифта шудааст. гуфта мешавад ки давоми рӯзҳои охир дар 4 минтақаи қисмати ҷанубӣ ва ҷанубу шарқии Фаронса меъёри семоҳаи боришот ба қайд гирифта шудааст. дар натиҷаи боришот сатҳи оби дарёҳо баланд шуд. аз ҷумла баландии сатҳи об дар дарёи Аржанс ки тавассути шаҳри Рокбрюн ҷорӣ мешавад 5 метрро ташкил додааст. ба иттилои мутахассисон, давоми мушоҳидаҳои обу ҳавосанҷӣ ин нишондиҳандаи рекордӣ мебошад. бар асари обхезӣ дар шаҳрҳои калонтарини Фаронса, аз ҷумла Ницца ва Кан, садҳо бинои истиқоматию маъмурӣ зери об мондааст. ҳамчунин офати табиӣ сокинони ҳазорҳо манзили зистро аз истифодаи нерӯи барқ маҳрум намуд. дар Италия низ вазъият ҳамин гуна ба назар расида, дар як қатор минтақаҳои ин кишвар ҳолати фавқулода эълон шудааст. тибқи маълумот, офати табиӣ ҳам ба қисмати ҷанубӣ ва ҳам ба қисмати шимолии Италия таъсир расонида, ҳазорҳо нафарро аз алоқа маҳрум намудааст.